вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Тоҷикистон аз хатари вируси Зика ҳушдор дода аз сокинон даъват доранд ки ҳангоми сафар ба хориҷа аз эҳтиёт кор бигиранд. Масъулини ин ниҳод мегӯянд ҳоло тамоми марказҳои тиббии кишвар омода ҳастанд ки ба сайёҳон ва муҳоҷирони корӣ ва ҳамчунин дипломатҳо дар бораи ин бемории сироятӣ маълумоти ҳамаҷониба пешниҳод намоянд. ба хотири пешгирии ин беморӣ дар Тоҷикистон пайдо нашудан ё паҳн нашудани он ҳамаи чораҳо андешида шуданд. Ҳангоми гирифторӣ ба ин беморӣ ҳатман ҳарорати бадани инсон баланд мешавад ва ин яке аз нишонаҳои аввалинест ки ҳангоми гузаштан аз фурудгоҳҳо, гузаргоҳҳои роҳи оҳан ё роҳҳои дигар маълум карда мешавад ва ин дастгоҳҳо ҳарорати баланди тани инсонро нишон медиҳанд. Ба ин хотир чораҳои дигари зиёд ҳам андешида шуданд. Ташхисгоҳҳое дорем ки метавонанд сари вақт ин бемориро муайян кунанд ва хулоса гуфта метавон ки кормандони соҳаи тиб тамоми чораҳои пешгирикунандаро андешиданд то ин беморӣ ба Тоҷикистон ворид нагардад. Вогиршиносон мегӯянд агар шаҳрвандон қоидаҳои бехатарӣ аз ин бемориро аз худ кунанд, ҳатто кишварҳое ки ин беморӣ вуҷуд дорад барояшон чандон хатарнок нахоҳад буд. Барои мисол бояд либосеро ба бар кунанд ки қисми зиёди баданро бипӯшонад ё дар вақти хоб дару трезаро бубанданд. нишонаҳои асосии беморӣ яъне тавларзаи Зика ин ҳарорати наонқадар баланди бадан, дарди сар ва андомҳо, пайдо шудани доначаҳо дар рӯи ва тана аввал, баъдан дар тамоми бадан, илтиҳоби пардаи чашм, бемадорӣ, тавларза дар инсон пайдо мешавад. давраи ниҳонии ин беморӣ аз 2 то 7 рӯзро ташкил медиҳад. баъзан аз 3 то 12 рӯзро ин давраи инкубатсионӣ ё ки ниҳонии беморӣ ташкил медиҳад. вируси Зика ҳангоми газидани курпаша сироят мекунад. Бо вуҷуди он ки дар Амрико ҳафтаи ҷорӣ мавриди сирояти он тавассути робитаи ҷинсӣ низ мушоҳида шудааст. Ин нави тавларза токунун дар Бразилия, Амрикои ҷанубӣ, минтақаи Уқёнуси Ором, Ирландия, Ҳолланд, Нигерия ва Африқо сабт шудааст. ба хотири ҷилавгирӣ аз ин марезӣ дар Тоҷикистон, хадамоти назорати давлатии санитарии эпидемиологии Тоҷикистон ба унвони Вазорати корҳои хориҷии кишвар мактуби расмӣ оиди маҳдуд намудани додани раводид ба шаҳрвандони Тоҷикистон, ба виҷа занони ҳомиладор барои сафар ба ин давлатҳоро ирсол кардааст. албатта эҳтимолияти воридшавӣ чхеле ки гуфтем интиқолдиҳандаи ин беморӣ хомӯшак мебошад. Хомӯшак метавонад ҳам тавассути тайёра, ҳам қатора ва ҳам нақлиётҳои заминӣ тавассути борхалта бошад, тавассути молу маҳсулот бошад, эҳтимолияти ворид шуданро ба ҳудуд қаламрави ҷумҳурӣ дорад. вируси Зика ҳоло дар 26 кишвари амрикоӣ паҳн шудааст ва то ҳол ваксину дору ва роҳи муолиҷаи онро пайдо накардаанд. аммо коршиносон дар Бразилия умед доранд ки дар давоми ҳамин сол ваксинаро барои муолиҷаи ин вирус ихтироъ хоҳанд кард.